салом дӯстон, имрӯз даври дуюми лигаи чемпионҳо оғоз мешавад ва ин маънои онро дорад ки мо интизори бозиҳои ҳаяҷонбахш ва голҳои аҷиб ҳастем. Агар шумо ҳам мисли ман футболро дӯст доред ва мехоҳед аз ҳамаи рӯйдодҳо бохабар бошед, пас ҳатман ба канали мо обуна шавед. Лигаи чемпионҳо ин мусобиқаи бонуфстарин аст ки беҳтарин клубҳои Аврупо барои унвони чемпионӣ мубориза мебаранд. Дар ин ҷо истораҳои сатҳи ҷаҳонӣ бозӣ мекунанд ва ҳар як бозӣ ин ҷанги ҳақиқии футболӣ аст. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошем сар мекунем. чӣ хеле ки гуфтем, имрӯз як қатор рақобатҳо дар лигаи чемпионҳо мегузаранд ва шумо метавонед ҳама ин бозиҳоро бо 1х ҷолибтар гардонед, чунки ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Усмон Дембеле ки беҳтарин бозингар дар мавсими Лигаи 1 аз рӯи системаи гол ҷамъи пас мебошад, ба бозии Лигаи чемпионҳо бо Арсенал намеравад. Ин қарорро мураббии Луис Энрике қабул кардааст. Тибқи маълумоти RMC Sport, сабаби ин қарор дар он аст ки байни онҳо ва Дембеле пас аз бозӣ бо Рен низоъ ба амал омадааст. Дар он бозӣ Усмон як паси голӣ дод, аммо дар дақиқаи 80-ум иваз карда шуд ки ин эҳтимолан норозигии бозингарро ба вуҷуд овард. Тавре ки L-Cube хабар медиҳад, байни онҳо баҳси оташин ба амал омадааст. Ба назари шахсии ман ин як зарбаи ҷиддӣ ба умеди ПСЖ дар бозии оянда аст. Дембеле воқеан дар ҳолати аъло қарор дошт, 4 гол ва 3 паси голӣ дар ин мавсим. Аммо Луис Энрике ба назар мерасад ки қарорҳои қатъӣ қабул мекунад. Дар нишасти матбуотӣ ӯ гуфт ки Усмонро аз даста хориҷ карда, зеро ӯ вазифаҳои худро дар назди даста иҷро намекард. Энрике таъқид кард ки мехоҳад бозингарони худро дар беҳтарин ҳолат барои бозиҳои муҳим бинад ва илова кард ки байни ӯ ва Дембеле ягон ихтилофи шахсӣ вуҷуд надорад. Ростӣ, ман умедворам ки онҳо метавонанд ин низоъро ҳарчи зудтар ҳал кунанд. ПСЖ ба ҳамаи бозингарони қавӣ ниёз дорад то барои пирӯзиҳо дар Лигаи чемпионҳо мубориза барад. Умедворем ки ин нофаҳмиҳо ҳарчи зудтар хотима меёбанд. Гризманн, яке аз бозингарони дурахшон ва бо истеъдоди замони мо, аз анҷоми карьераи байналмилалии худ дар дастаи мунтахаби Фаронса эълон кард. Гризманн ки ҳоло 33 сол дорад, дар ҳайати дастаи миллӣ 137 бозӣ анҷом додааст ва бо Оливье Жиру сеюмин ҷойро дар ин нишондиҳанда ишғол мекунад. Дар тӯли карьераи худ ӯ барои дастаи миллӣ 44 гол задааст ки ин чаҳорумин натиҷа дар таърихи дастаи Фаронса мебошад. Ӯ бо Фаронса унвони қаҳрамони ҷоми ҷоҳонии 2018-ро ба даст овард ки яке аз лаҳзаҳои дурахшони карьераи ӯ гардид. Дар паёми худ дар шабакаи иҷтимоии Twitter навишт: бо диле ки пур аз хотираҳост, ман ин бобро аз ҳаёти худ мебандам. Ташаккур барои ин саргузашти бузург, Фаронса. Ин суханҳо тамоми амиқи эҳсосоти ӯ ва сипосгузории ӯро барои солҳои дар ҳайати дастаи миллӣ гузаронидашуда инъикос мекунанд. Бисёре аз ҳамдастояш ва мураббиён сипосгузорӣ ва дастгириашонро баён карданд. Килиан Мбаппе, яке аз бозингарони пешбари дастаи миллӣ, дар паёми худ навишт: бозингари фавқулода ки карьераи худро дар дастаи мунтахаби Фаронса анҷом медиҳад, яке аз муҳимтарин бозингарони насли муосири дастаи миллии мо. Ташаккур барои хотираҳои фаромӯшнашаванда ки ба мо бахшидӣ. Ту дар тӯли солҳои зиёд дастаи моро кашидӣ ва саҳми бузург гузоштӣ ки онро ба қуллаи баланд барорӣ, унвонҳои зиёдеро ба даст оварӣ. Мураббии дастаи мунтахаби Фаронса Дидье Дешам низ ба рафтани Гризманн вокуниш нишон дод. дар зери дастаи мунтахаби Фаронса хат кашидан осон нест, хусусан вақте ки ӯ онро хеле хуб муаррифӣ ва таҷассум мекард. Ин далерии возеӣ ва ростқавлиро талаб мекунад ва Антуан ҳангоми қабули қарор ба онҳо кофӣ буд. Ин ба ӯ шараф мебахшад. Гризманн на танҳо бозингар буд, балки рамзи як давраи комил дар таърихи футболи Фаронса буд. Маҳорат, вафодорӣ ва иштиёқи ӯ ба бозӣ миллионҳо мухлисони ҷаҳонро илҳом бахшид. Мо ҳама аз намоишҳои дурахшони ӯ дар ҳайати дастаи миллӣ пазмон мешавем, аммо мероси ӯ дар дилҳои ҳамаи онҳое ки футболро дӯст медоранд зинда хоҳад монд. Ташаккур ба ту, Антуан, барои ҳамаи ин лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда ва барои он ки ту қисми дастаи бузург будӣ. Ту ҳамеша дар таърихи футболи Фаронса мемонӣ ва мо бо ту дар оянда комёбӣ таманно дорем. биёед акнун камтарак дар бораи Манчестер Юнайтед гап занем. Новбаста аз нокомиҳои охир, аз ҷумла бохти 0-3 аз Тоттенхем ва ҷои 12-ум дар Премер Лигаи Англия, роҳбарияти клуб қарор дод ки Эрик Тен Хагро дар вазифаи сармураббигӣ нигоҳ дорад. Албатта, фишор ба ӯ ҳоло хеле зиёд аст, хусусан пеш аз бозиҳои муҳим бо Порту ва Астон Вилла. Роҳбарияти клуб вазъиятро пурра дарк мекунад, вале намехоҳад қарорҳои шитобкорона қабул кунад. Онҳо вазъияти ҷориро бо диққат таҳлил мекунанд ва дар рӯзҳои наздик ҳамаи имконотро баррасӣ
варварбаррасӣ хоҳанд кард. ҷолиб он аст ки дар сурати истеъфои Тенхаг ҷои ӯро метавонад Руд ва Нистерлой ишғол кунад. ҳамвагари собиқи Манчестер Юнайтед аллакай таҷрибаи кор кардан ҳамчун сармураббӣ дар ПСВ-ро дорад ва айни замон ба Тенхаг кӯмак мерасонад. роҳбарияти клуб ва Нистерлойро ҳамчун номзади эҳтимолӣ барои муддати кӯтоҳ баррасӣ мекунад, агар натиҷаҳо ва сифати бозӣ беҳтар нашаванд. ҷолиб хоҳад буд ки чӣ гуна Манчестер Юнайтед ин буҳронро паси сар мекунад ва оё даста метавонад ба майдон субут ва муваффақиятро баргардонад. рӯзи душанбе бозии ҷолиби даври дуюми лигаи чемпионои Осиё баргузор шуд, ки дар он Ал-Наср бо Криштиану Роналду тими Қатар Ал-Райянро қабул кард. бозӣ ки пур аз лаҳзаҳои шиддатнок ва эпизодҳои равшан буд, бо ғалабаи мизбонон бо ҳисоби 2-1 анҷом ёфт. хусусан дар ин бозӣ худи Криштиану Роналду, ки 904-умин голи худро дар карьера ба ҳадаф расон, худро нишон дод. ин гол барои ситораи Португалӣ 772-умин гол дар сатҳи клубӣ шуд. бо задани голи ғалаба Роналду на танҳо ба дастаи худ се холи муҳим овард, балки нишон дод, ки бо сину сол ҳунари ӯ ҳеҷ гоҳ гум намешавад. қайд кардан лозим аст, ки Роналду ҳоло дар ҳолати хуб қарор дорад. барои Ал-Наср ӯ аллакай дар 8 бозӣ 7 гол зада, дар 3 бозии пайдарпай натиҷа кардааст. пеш аз ин бозӣ ӯ дар бозии чемпионат бар зидди Ал-Ваҳда пеналти ба ҳадаф расон, ки бо ҳисоби 2-0 анҷом ёфт. ва дар бозӣ бо Ал-Иттифоқ дар Лигаи Саудӣ ӯ боз аз пеналти гол зад ва ба ғалабаи даста бо ҳисоби 3-0 саҳм гузошт. ҷолиб аст, ки бозӣ бо Ал-Хазам дар 1/16 ҷоми Подшоҳии Арабистони Саудӣ Роналду бо қарори тренер, ки ба ӯ истироҳат доданӣ буд, иштирок накард. ин қарор оқилона буд, зеро бозингари португалӣ бо қувваҳои нав ба майдон баргашт ва боз ҳунари худро нишон дод. пас аз бозӣ бо Ал-Райян Криштиану Роналду гуфт, ки ин гол барои ӯ аҳамияти махсус дорад. голи имрӯза ранги дигар дорад. ман мехостам, ки падарам зинда мебуд, зеро имрӯз рӯзи таваллуди ӯ аст, гуфт Роналду. ин лаҳзаи эҳсосотӣ боз як бор ба ҳамаи мухлисон ёдрас кард, ки паси ин футболбози афсонавӣ шахсе бо эҳсосот ва эҳтиромотҳои амиқ истодааст. ҳамин тариқ Ал-Наср маъракаи муваффақонаи худро дар Лигаи чемпионҳои Осиё идома медиҳад ва Криштиану Роналду боз нишон медиҳад, ки ӯ то ҳол яке аз беҳтарин футболбозони ҷаҳон аст. ба ҳамин тамом бори дарам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.